ассалому алайкум бинандаҳои азиз, барномаи тилиётии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. душанбе шаҳри сайёҳӣ ва маркази баргузории ҳамоишҳои сатҳи ҷаҳонӣ. давоми солҳои охир пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ба гунаи бесобиқа рушд карда таваҷҷӯҳи сайёҳону ҷаҳонгардон ва шаҳрвандони кишварҳои хориҷиро бештар ҷалб менамояд. боғу гулгашт, чаманзору хиёбонҳои назарабо, биноҳои зебои маъмурӣ, марказҳои хизматрасонӣ, истиқомати бо унсурҳои меъмории милливу замонавӣ ва сатҳи баланди хизматрасонии нақлиётӣ аз нигоҳи экологии тоза ҳамагонро ба ваҷд меорад. ин ҳама музаффарияту сарсабзиҳо дар заминаи дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдомоти созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба даст омаданд. аз раванди ҷабҳаи бузурги созандагӣ дар шаҳри Душанбе аҳли дини Нурулло гузориш медиҳад. аз соли 2017 ин ҷониб бо ташаббус ва кӯшишу талошҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе аз ҷиҳати зебоиву озодагӣ, инфрасохтор, бунёди корхонаҳои хурду бузург ва боғу гулгаштҳои барҳаво ба яке аз шаҳрҳои зеботарин ва пешрафтатарин табдил ёфта дар рӯйхати амтарин шаҳрҳои дунё ҷой гирифтааст. Когда я приехала, я поразилась тому, насколько здесь все дружелюбные, доброжелательные. Я сегодня целый день плакала, потому что люди, с которыми я здесь познакомилась, это самые прекрасные люди, которых я встречала здесь. Я вообще очень интересовалась культурой разных стран. И приехав сюда, увидев вот опять же людей супер добрых, любвеобильных, дружелюбных и вообще восхитительных, которые безумно вдохновляют своей добротой, я не знаю, улыбками и глазами, я просто запечатала это у себя в сердце, всю эту страну и этих людей, потому что это как одна большая семья. Не хочется уезжать, честно, не хочется. Я ожидала такую солнечную страну с великолепными людьми, с хорошей атмосферой. Скажу, что Таджикистан — это новая ступень к развитию, потому что, находясь здесь, ты понимаешь, что образованию и развитию искусства здесь популяризируется огромное количество энергии, да, то есть это постоянно развивается и пропагандируется в массы. давоми солҳои охир симои пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе ба таври шинохтанашаванда тағйир ёфта, ба хусус меҳмонони хориҷӣ ва сайёҳон аз тамошои боғу гулгашт ва чаманзори он ба ваҷд меоянд ва ба ин шаҳри сабзу муосир дилбастагӣ зиёд доранд. бояд гуфт ки ҳамаи ин бунёдкориву ободкорӣ, инчунин сохтумони садҳо иморати таъиноти гуногун ва таъмини рушди бемайлони пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе дар натиҷаи таваҷҷӯҳи пайвастаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббусу ибтикороти созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ амалӣ мешаванд. имрӯз Душанбе дорои идораҳои зебо, биноҳои ҳукумативу парлумон, вазорату сафоратхонаҳо, марказҳои илмиву фарҳангӣ, муассисаҳои миёнаю олӣ, ташкилоту идора ва марказҳои гуногуни мамлакатҳои хориҷӣ буда метавон гуфт ки он хонаи умеди миллионҳо тоҷик ва қадамҷои бузургони миллат гардидааст. дар рушду тараққӣ ва ободонию шукуфоии Душанбе хизматҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ таърихию беназир ва мондагору бузург аст. инчунин ҷиҳати ба меъёрҳои шаҳрдорӣ мутобиқ намудани инфрасохтори пойтахти мамлакат ва суръат бахшидан ба таҷдиду навсозии роҳҳои дохилию хиёбону маҳаллаҳо, сохтумони пулҳо ва гузаргоҳҳои зеризаминӣ тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд. тибқи маълумоти оморӣ дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе зиёда аз 44 меҳмонхона ва 101 тарабхона, 4 чойхонаи миллӣ, 32 маркази дилхушӣ, 26 бозор ва 91 маркази савдо, 30 мағозаи армуғонфурӯшӣ, 17 боғи фарҳангиву фароғатӣ ва 1 боғи ҳайвонот, 18 гулгашт, 5 кӯли шиноварию истироҳатӣ, 203 кошонаи ҳуст, 228 сартарошхона, 4 кохи фарҳангӣ ва 7 театри касбӣ, 11 осорхонаву 17 китобхона, 6 амфитеатр, 23 ёдгории бостонии монументалӣ ва меъморӣ, 200 ширкати сайёҳӣ, фаввораҳо дар 40 мавзеи пойтахт, 1 қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обӣ ва беш аз 360 муассисаи табобатию профилактикӣ ҷойгир буда ҳамарӯза ба садҳо меҳмонони дохиливу хориҷӣ аз рӯи талаботи онҳо хизмат мерасонанд. парчам
бо баландии 165 метр маҳз дар шаҳри Душанбе пойтахти Тоҷикистони соҳибистиқлол қомат афрохта дар китоби рекордҳои Гиннес сабт гардидааст ки яке аз мавзеъҳои истироҳатию сайёҳии сокинону меҳмонони пойтахт мебошад. ҳамзамон дар пойтахт кохи Наврӯз ки аз намунаҳои олии санъати шаҳрсозии муосир буда таҷассумгари сабки хоси меъмории миллӣ ба шумор меравад, ҷойгир шудааст. нақшу нигор ва унсурҳои фарҳангии ороишии он таърихи беш аз 6000-солаи фарҳангу тамаддуни халқи тоҷикро инъикос менамояд ва он ҳамчун мӯъҷизаи муосири сайёҳӣ эътироф шудааст. инчунин дар пойтахт нақлиёти мусофиркашонӣ ширкатҳои кироякаши таксӣ бо намои зоҳирии ягонаи қабулгардида мутобиқ гардонида шуда намои ҳамаи бинову иншоот дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе бо равшандиҳии берунӣ таъмин шудааст. давоми солҳои охир бо мақсади ободу зебо намудани иншооти истироҳатию фароғатӣ инчунин фароҳам овардани шароити мусоид барои сокинону меҳмонони пойтахт бо ташаббуси шаҳрдорӣ якчанд тадбирҳои нав рӯи кор омаданд. аз ҷумла дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе 5 боғи нав, боғҳои фарҳангию фароғатии Алишер Навоӣ, Куруши Кабир, Ҷавонон, Аҳмади Дониш ва Восе сохта шуда 6 боғ, боғҳои фарҳангию фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ, Кӯли Ҷавонон, Абдулқосим Фирдавсӣ, Хаём, боғи Кӯдакон ва Мираненко пурра навсозӣ гардиданд ки дар рушди соҳаи сайёҳии заминаи мусоид фароҳам оварданд. воқеан Душанбе шаҳр муаррифгари давлату миллат дар арсаи ҷаҳон буда барои бегазанду беолоиш нигоҳ доштан ва ба оламиён ба таври шоиста шинос намудани он вазифаи ҷонии ҳар сокини ватандӯсти мамлакат мебошад. амалҳои бунёдкорӣ ва созандагӣ тамоми ҷавонони мамлакатро водор месозад ки ба қадри истиқлоли давлатӣ сулҳу суботи саросарӣ расанд ва дар татбиқи сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдоми наҷиби раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ саҳми назаррас гузоранд. дар шаҳри Истарафшан бар рушди соҳаи тандурустӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир шуда табибон бо истифода аз таҷҳизоти муосири соҳа хизматрасонии баланди тиббиро ба аҳолӣ пешниҳод мекунанд. Қурбонзода гузориш медиҳад. нуқтаи нави хизматрасонии шаҳрионварӣ дар шаҳри Истарафшани вилояти Суғд ба фаъолият оғоз намуд. дар ин ҷо муосиртарин дастгоҳу таҷҳизоти соҳавӣ ҷиҳозонида шуда ташхису табобати ҳама намуди бемориҳои марбут ба дилу рагҳо аз ҷониби мутахассисони дорои донишу таҷрибаи баланди касбӣ сурат мегирад. ба фаъолият оғоз намудани нуқтаи нави хизматрасонии тиббии шаҳрионварид мушкили сокинони шаҳри Истарафшан, ноҳияҳои Деваштич, Зафаробод ва Шаҳристонро аз лиҳози сарфи вақту хароҷоти барзиёди молиявӣ бартараф намуд. аҳолии шаҳри Истарафшан, ноҳияҳои Деваштич ва Шаҳристони Зафаробод дар маҷмӯъ наздик ба 650 000 нафарро ташкил менамояд. сокинон барои ташхису муолиҷа ва амалиётҳои ҷарроҳии мураккаби дилу рагҳо то имрӯз марказҳои саломатии шаҳри Душанбе, Хуҷанд ва ё дигар кишварҳоро интихоб мекарданд. то ин вақт дар шаҳри Истарафшан ва дар шаҳру ноҳияҳои гирду атрофи он аз ҷумла ноҳияи Деваштич, ноҳияи Шаҳристон ва ноҳияи Зафаробод ин гуна таҷҳизот вуҷуд надошт ва ҳамаи беморон бевосита дар маркази вилоят ва инчунин дар маркази ҷумҳурӣ ё ин ки дар хориҷа тавбат мекарданд. боиси ифтихору сарфарозӣ аст ки имрӯз мо дар беморхонаи байниноҳиявии дилшиносии шаҳри Истарафшан филиали шаҳрионварӣ дар шаҳри Истарафшанро ифтитоҳ кардем. дар ин ҷо дастгоҳи ангиограф насб карда шудааст. нуқтаи нави хизматрасонии тиббии шаҳрионварӣ дар идомаи таваҷҷӯҳи рӯзафзуни роҳбарияти олии давлату ҳукумат бо ҳадафи таъмини хизматрасонии мусоиди тиббӣ ба аҳолӣ дар муассисаи давлатии маркази байниноҳиявии дилшиносии шаҳри Истарафшан ифтитоҳ карда шуд. шӯъбаи хизматрасонии тиббӣ бо номгӯи зиёди дастгоҳу технологияҳои муосир ки истеҳсоли ширкати General Electric-и Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мебошад ҷиҳозонида шудааст. ҳама гуна ташхисҳои рагҳои хунгарди дил ва дигар рагҳои хунгардро ташхис мегузаронем ва инчунин табобат ҳам мекунем. ин ҳама пешравиҳо, ин ҳама дастовардҳо бевосита сарчашма мегирад аз таваҷҷӯҳи пешвои муаззами миллат ба соҳаи тандурустӣ.
иқтидори техникӣ ва ҷалби кормандони соҳибтахассус имкон медиҳад ки дар ин ҷо бемориҳои дилӯракҳо, бемориҳои ҷигар, гурда, бемориҳои узвҳои занона, рагҳои хунгарди сард ва пойҳо бидуни ҳеҷ мушкилот муоина ва муолиҷа карда шавад. Зеро бехатарии чунин технологияҳои нави соҳавӣ дар сатҳи тибби ҷаҳонӣ собит шудааст. Чунин амалиёт бо тариқи шараёни дасти рост, шараёни хурдтарини ки тақрибан 2-2.5 миллиметр ҳаст, бо ҳамин шараён ҳам стенд, ҳама чизҳое ки мисол дил ба бурда мемонад через ҳамин 2-2.5 миллиметр гузаронда мешавад. пеш вақтҳо шараёни пой буд, ай тақрибан 6-10 миллиметр, қариб 1 сантиметр гӯем калон аст ва гашта хуна манъ кардан, исткунондани хун бениҳоят душвор буд. Бемор маҷбур поша хад накунад, маҷбур ба пушт хоб кунад. 12 соат, 24 соат хоб мекард. Бо хунравӣ мешуд, агар бовай баъди ва ҷарроҳӣ кун бо хуноша гир як тараф партон. Ҳамаи ҳаминҳо ҳозир осон шудагӣ. масъулин таъсис ва ба фаъолият оғоз намудани шуъбаи ташхису табобат дар муассисаи давлатии байниноҳиявии дилшиносии шаҳри Истарafshanро дар боз ҳам боло бардоштани сифати хизматрасониҳои тиббӣ ба аҳолӣ таъсиргузор гуфтанд. оянда боз кӯшиш мекунем ки бо ҷалби сармояи бахши хусусӣ ва омодасозии кадрҳои ҷавону ҷалби кадрҳо аз дохилу хориҷ шуъбаи худро густариш диҳем ва дар самти ҳамин соҳаи дилу рагҳо рушди ин соҳа саҳми худро гузорем. чунин тадбирҳо ки пуштибонии шаҳрвандон аз сиёсати иҷтимоию ҳукумати мамлакатро бозгӯ мекунад баробари таъмини дастрасии мардум ба хизматрасониҳои мусоиди тиббӣ, ҳамчунин ба таъсиси ҷойҳои нави кориву шукуфоии ҳар гӯшаи ватан мусоидат хоҳад кард. дар ноҳияи Сангвор ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди 80 иншооти таъйиноташ гуногун ба нақша гирифта шуда, корҳои сохтмонӣ тибқи нақша идома доранд. гузориш дар ин хусус. ноҳияи Сангвор аз пойтахти кишвари азизамон шаҳри Душанбе дар масофаи 205 километр дур ҷойгир буда, солҳои соҳибистиқлолӣ дар партави дастур ва ҳидоятҳои созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ин гӯшаи дурдасти Кӯҳистон хеле ҳам ободу зебо шуда истодааст. аз ҷумла бунёди даҳҳо биноҳои маъмурӣ, муассисаҳои таълимиву тандурустӣ, фарҳанг ва дигар корхонаҳои истеҳсолӣ боиси пешрафти иқтисодӣ гардида, ҷиҳати рушду инкишофи хоҷагии халқ барои солҳои 2021-2025 зиёда аз 174 лоиҳаи дигар таъризӣ шудааст, то барои таъмини зиндагии шоистаи мардум заминаи воқеӣ муҳайё карда шавад. дар раванди корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, боз сохтмони даҳҳо иншооти хоҷагии халқ пешбинӣ шудааст. дар шафати бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сангвор аз ҳисоби маблағҳои маҳаллӣ соли гузашта сохтмони толори маҷлисгоҳ барои 400 ҷойи нишаст оғоз гардида буд. то ҳамин давраи соли ҷорӣ як қисмати корҳои сохтмонӣ анҷом ёфта барои боми маҷлисгоҳ таҷҳизоти зарурӣ оварда шудааст, то он бо сифати баланд васлу насб карда шавад. аз рӯи нақшаи фармоишгар соли ҷорӣ бинои толори маҷлисгоҳ ва дигар иншооти дар шафати он бунёдшаванда пурра ба истифода дода мешавад. соли дуюм аст ки сохтмони бинои шуъбаи маориф идома дошта бо бунёди бинои сеошёнаи замонавӣ барои кормандони соҳа тамоми шароитҳои замонавӣ муҳайё мегардад, то онҳо дар пешрафти таълиму тарбияи насли наврас саҳми арзандаи худро гузоранд. имрӯзҳо сохтмончиён бо истифода аз маблағҳои ҷудошуда ба насби хатҳои барқ, андовакунии дохили бино ва дигар корҳои ободониро анҷом дода истоданд, то иншоот дар соли равон ба истифода дода шавад. зарурати сохтмони бинои нави таълимӣ дар маркази маъмурии ноҳияи Сангвор ҷиҳати фароҳам овардани шароити созгор барои таълиму тарбияи насли наврас дар партави ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ шуда истодааст. зеро солҳои охир бо зиёд шудани шумораи хонандагон зарурати бунёди биноҳои нави таълимӣ, кабинетҳои фаннӣ ва дигар инфрасохтори зарурӣ пеш омад.
то дар оянда барои таҳсили хонандагон ҳамаи шароитҳои мусоид фароҳам оварда шавад. ин аст ки бо бунёди бинои нави таълимии сеошона барои таҳсили хонандагон тамоми шароитҳои замонавӣ муҳайё хоҳад шуд. имрӯзҳо коргарон ба корҳои хишчинӣ дар ошонаи дуюми бино машғул буда иншоот дар муҳлати пешбинишуда ба истифода дода мешавад. ҳамин тариқ раванди корҳои ободонӣ дар ҳамаи бахшҳои хоҷагии халқи ноҳияи Сангвор идома дошта бо анҷоми корҳои сохтмонӣ бештари иншоот соли равон ба истифода дода мешаванд. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода برای برنامه اخبار از ناحیه سنگوار. در دوره نقشه چرابینی‌ها وابسته به سال 2024 سال معرفت حقوقی در شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان جهت بلند برداشتن سطح معرفت حقوقی ساکنان صحبت و واخوری‌ها انجام داده می‌شود. گزارش نباتی در این خصوص. در دایره برگزاری چهاربینی‌ها بخشیده به اعلان گردیدن سال 2024 همچون سال معرفت حقوقی با اقدام وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان و ریاست آن در ولایت ختلان میان ساکنان شهر و ناحیه‌های ولایت صحبت و واخوری و دیگر تدبیرهای مربوط به بلند برداشتن معرفت حقوقی شهروندان دایر کرده شد. ضمن واخوری با ساکنان فعالان ناحیه کوشانیان، نماینده حکومت جمهوری تاجیکستان، وزارت عدلیه و دیگر شخصان مسئول ابراز داشتند که در روند بنیاد جامعه پیشرفته و عدالت پرور مسئله تشکل معرفت حقوقی شهروندان مهم و کلیدی است. بلند برداشتن معرفت حقوقی اهالی یکی از مسائل اساسی سیاست حقوقی مملکت به حساب رفته از روزهای اول به دست آوردن استقلالیت دولتی به این روند توجه مخصوص روانه شده است و در این زمینه یک قطار سندهای معیاری و حقوقی و برنامه‌های دولتی قبول گردیدند. از جمله فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره سیاست حقوقی و تامین تربیت حقوقی شهروندان جمهوری تاجیکستان، قرارهای حکومت مملکت درباره بعضی از چاره‌های بهتر نمودن تربیت حقوقی شهروندان و کار حقوقی در جمهوری، درباره تصدیق کنسپسیای ملی تربیت در جمهوری تاجیکستان، برنامه تعلیم و تربیت حقوقی شهروندان جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2020-2023 عملی کرده می شود. در زمان معاصر یکی از نشانه‌های مهم دولت‌داری این داشتن رمزهای مقدس علی خصوص کنستیتوسیا بوده، محض در آن مسائل مهمترین دولت‌داری و ارزش‌های اعتراف نموده بشری مستحکم می‌گردد. در برابر این مهمترین ارزش‌های عمومی بشری را محض کنستیتوسیا در خود مستحکم می‌نماید که من بعد در روند قبول و تطبیق قانون‌ها در مد نظر قرار دادن آنها برای سوبیکتان وکالتدار دولتی حتمی میباشد. تاکید گردید که برای بنیاد جامعه دموکراتی ضرور است در برابر همه تدبیرهای دیگر بنیادکاری همگان همچون شهروند حقوق و آزادی و وظیفه‌هایشان را خیلی خوب و در سطح ضروری دانند و از آن ثمرناک و پرمحصول استفاده نمایند. همزمان در ادامه همین تدبیر عملی در ناحیه کوشانیان ثبت اسناد حالت شهروندی صحرایی راه اندازی کرده شد که در برابر توسط نقلیات مخصوص مجهز گردانیده شده با دستگاه و لوازمات ساحه با قید دولتی گرفتن اسناد شهروندی، همچنین حقوقشناسان دولتی، کارمندان ثبت اسناد حالت شهروندی و نوتاریوسان دولتی با ساکنان ناحیه دایر به مسائل حقوقی با مانند گرفتن شهادتنامه تولد، عقد نکاح، گرفتن نفقه و دیگر مسائل حقوقی مشورت داده شد. مقصد از گذرانیدن چنین چهاربینی در آن است که ما با معلومات مردم رسانیدنی هستیم که چنین سطح صحرایی یعنی که با قیدگیری دولتی صحرایی قبول مراجعت شهروندان در مکان استقامت آنها براه مانده شده است و طبق نقشه چهاربینی وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان به نوبت در ولایت ختلان در دهه‌های دوردست هر یک شهر و ناحیه ولایت ختلان همین خیلی قبول و با قیدگیری ها گذرانیده می شود. طور مسئولان اطلاع دادند با مقصد پیشبرد کارهای دائمی در سمت بلند برداشتن معرفت حقوقی اهالی، گروه‌های کاری تبلیغاتی و فهماندهی از حساب کارمندان مسئول دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، رهبریت وزارت عدلیه و عالمان حقوقشناسان تأسیس داده شده. همین گونه صحبت و واخوری‌ها در دیگر شهر و ناحیه‌های مملکت راه اندازی کرده می شود. سمندر شایب اسکندری سعید، موسی نور محمد، ولایت ختلان، اخبار. بیننده های عزیز این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. خیر سلامت باشید.